соҳаи пахтакорӣ ба рушди саноати сабук, содироти маҳсулот ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. кишоварзони шаҳри Турсунзода дастури ҳидоятҳои сарвари давлатро оид ба зиёд намудани майдонҳои кишти пахта сармашқи кори худ дониста майдони кишти пахтаро ба 3000 гектар афзун намуданд. бояд гуфт ки хоҷагии ватан дар шаҳри Турсунзода то ин дам ба боғу ниҳолпарварӣ машғул буд. имсол бошад бори нахуст дар 10 гектар замин кишти пунбадона мегузаронад. пахта бояргарии халқ гуфтаги гап буд. зиндагии мардум айрӯи пахта буд. аслан хоҷагии мо бо боғпарварӣ, ангурпарварӣ, зиён намудани ниҳолҳои сояафкан ороишӣ машғул аст. лекин ҳамун қарори пешои миллата дастгирӣ карда мо тасмим гирифтем кам аз 10 гектар пахта бикорем бо ҳосили фаровон гирем. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар хоҷагиҳо бо деҳқонон суҳбатҳо гузаронда барои гирифтани ҳосили хуб ба онҳо маслиҳатҳо медиҳанд. кишти пунбадона дар ҳамаи хоҷагиҳо муташаккилона ҷараён дорад. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода то имрӯз дар ин шаҳри агросанъатии мамлакат наздик ба 1000 гектар кишти пунбадона гузаронида шуд. бояд гуфт ки бо мақсади ба даст овардани ҳосили баланд имсол кишоварзони минтақа ба агротехникаи кишти пунбадона аҳамияти махсус зоҳир намуданд тухмиҳои босифатро интихоб намуданд. дар майдони 215 гектар кишти пахта мегузаронем. хеле нақшакарага ҳастем. мо аз 30 март киштиро оғоз кардем. тамоми техникаҳои мо дар саҳро бароварага ҳастем. дута тасмачарх, дута имтези тракторо, сета тухмипоша кор карсода аст. то ҳамин рӯза мо қариб 80 гектар замини пахтаро кишт кардем. мо аслан нави флеша кишт карда истодем, барое ки аз таҷриба мо соли гузашта аз ҳамин нави пахта ҳосили баланд роёндем. то 46 теннера мо ҳосил гирифтем. имсол тамом майдонҳоя аз ҳамин нави пахта кишт менамоем. кишоварзони шаҳри Турсунзода аз боду ҳавои мусоиди баҳории самаранок истифода намуда азм доранд кишти пахтаро дар минтақа то охири моҳи апрел ба анҷом расонанд. барои саривақт ба анҷом расондани маърака аз ҳисоби мутахассисони соҳа гурӯҳи корӣ таъсис ёфта рафти пахтакорӣ таҳти назорат қарор дорад. гузориши Хуршад Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.